имрӯз ҳамчунин назди театри опера ва балети ба номи Садриддин Айниро заҳматкашони ноҳияи Тоҷикобод бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ пешниҳоди сокинони ноҳияи Шоҳмансури пойтахт намуданд. дар намоишфурӯши кишоварзони ноҳияи Тоҷикобод низ маҳсулоти гуногуни ғизоӣ бо нархҳои арзон пешниҳоди харидорон карда шуд. сокинони ноҳияи Шоҳмансур барои чунин шароит ва иқдоми накӯ ба роҳбарияти ҳукумати мамлакат миннатдорӣ баён карданд. аҳли заҳмат ба ин тадбир ба миқдори зарурии сабзавоти тару тоза, донагиҳо, маҳсулоти полезӣ оварданд ва ба ин васила саҳми худро дар ғанисозии дастурхони сокинони шаҳри Душанбе гузоштанд. маҳсулотҳое ки мо имрӯз ба фурӯш бавордем барои сокинони пойтахт нисбат ба нархи бозор хело арзон мебошад ва мо ноҳияи Тоҷикобод низ иқдом дорад ки дар оянда низ чунин фурӯши маҳсулотҳоро ба саҳми харидорони пойтахт гузорад. имсол маҳсулотҳои кишоварзӣ дар ноҳия дар ҳолати хуби нашнамо буданд ва ҷамъоварии ҳосил низ бисёр хуб ба назар мерасад ва деҳқонони ноҳияи Тоҷикобод кӯшиш ба харҷ менамоянд ки ҳосили хуб ба даст оварда ва саҳми худро дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат гузоранд. баргузории намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ ва барномаҳои фарҳангу фароғатии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар шаҳри Душанбе аз 1 июл инҷониб дар рӯзҳои истироҳатӣ доир гардида истодааст. ба ин шева дар баробари фарогирии аҳолӣ бо барномаҳои рангину дидании консертӣ дар ин рӯзҳои истироҳатӣ ҳамчунин шаҳрнишинон бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ аз дасти аввал бо нархҳои арзон таъмин карда мешаванд. ҳамчунин ба ин васила аз болоравии нархи маҳсулоти ниёзи аввалия дар бозорҳои ҳудуди пойтахт пешгирӣ гардида ба аҳолӣ маҳсулоти хушсифати худӣ дастрас карда мешавад. бегоҳии рӯз дар майдони 800-солагии Москваи шаҳри Душанбе намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва барномаи фарҳанги фароғатии бошандагони ноҳияи Тоҷикобод пешкаши меҳмонону сокинони шаҳри Душанбе гардонида шуд. пас аз боздид ва намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва ибрози суханҳои шодбошӣ як барномаи диданӣ пешниҳоди ҳозирин гардонида шуд. бо пешниҳоди маҳсулоти кишоварзӣ, хӯрокҳои миллӣ, маҳсулоти нонию қаннодӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва барномаи фарҳангӣ, масъулини ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар амалӣ гардонидани нақшачорабиниҳо бахшида ба ҷашни истиқлолии давлатӣ саҳм гузоштанд. ба гуфтаи масъулин дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ касбу ҳунарҳои гуногуни мардумӣ аз қабили қолинбофӣ, атласу адрасбофӣ, табақтарошӣ, гаҳворасозӣ, оҳангарӣ, дуторсозӣ ва гулдӯзӣ бештар ба назар мерасад. соҳаи кишоварзӣ низ дар ин ноҳия дар сатҳи зарурӣ рушд кардааст. ҳамин аст ки маҳсулоти ба дастовардаи кишоварзони ин ноҳия бо нархи нисбати бозор арзон пешниҳод гардид. бисёр мардум бо як таъби хушу тоза омада аз маҳсулотҳои мо дидан карданд ва аз маҳсулотҳо барои истеъмоли худ аз бозор дида 30-35% арзон харидорӣ карда мо ҳаракат мекунем. мо деҳқоно кишоварзо ки ҳамин маркази шаҳри Душанберо бо маҳсулотҳои кишоварзӣ таъмин намоем. кишоварзони ноҳия парвариш ва кишти зироатро ҳамасола дар асоси маслиҳату машварати мутахассисон бо инобати тухмиҳои серҳосил ба роҳ монда дастовардҳои меҳнатиро сол аз сол беҳтар мекунанд. аз пешниҳоди ҳунарҳои мардумӣ ва маҳсулоти нонию хӯрокҳои миллӣ аён буд ки ин самт дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ рушду нумӯ ёфтааст. имрӯз мо намоиши нонҳои маҳсулотҳои кишоварзӣ, маҳсулотҳои нонӣ, қаннодӣ ва хӯрокҳои миллӣ пешкаши тамошобинон карда истодаем ки чале ки мо шумо шоҳид ҳастед. имрӯз анами хел нонҳо чапотӣ, гирдача, кулчаҳои арӯсӣ, кулчаи майда, фатир, 4-5 намуди фатирҳои ҷа ҳастанд. кулчаҳои парҳезӣ аст ки барои саломатии инсон бениҳоят фоидаи калон дорад. дар доираи дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар боғҳои фарҳангу фароғатии шаҳри Душанбе намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ ва барномаҳои фарҳангу адабии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ба роҳ монда шудааст. тибқи нақша бахшида ба солгарди навбатии ҷашни муқаддаси миллӣ истиқлоли давлатӣ то моҳи сентябр ҳар ҳафта рӯзҳои истироҳатӣ дар боғҳои фарҳангу фароғатии шаҳри Душанбе намоишфурӯши маҳсулоти ниёзи аввал ва барномаҳои фарҳангии фароғатии шаҳру ноҳияҳои мамлакат ташкил ва гузаронида мешавад. тоҷикон дар рушди фарҳанги башарӣ аз гузаштаи дури таърих то имрӯз бо ҳунарҳои гуногуни мардумии худ ҳиссаи арзанда гузоштаанд ва ҳамин шоҳкориҳову ниёгони тоҷикон буд ки
фарҳангу тамаддуни моро ба ҷаҳониён муаррифӣ намудааст. Дар қисмати фарҳангии тадбири мазкур ҳунарҳои мардумӣ ва барномаи фарҳангии ҳунармандону санъаткорони ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ пешниҳод гардид. Дар қисмати расмӣ гуфта шуд, ки чунин ба ҳам омаданҳо ва пешниҳоди ҳунару истеъдоди санъаткорону ҳунармандон барои пешрафти соҳаи ҳунармандӣ заминаи хуб мегузорад. Дар идома барномаи консертии санъаткорони ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ идомабахши ҳамоиши мазкур буд, ки боиси хушҳолии сокинону меҳмонони ноҳияи фирдавсии пойтахт гардид.